Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо. Ҳама каса бародару як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 11 мошини фурӯшӣ ва як хона. Бо нархҳои дастрасан мошино ва хонаи хубай. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгири моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкотон, барои паделитса карданотон. Дӯстон зинда ва сарбаланд бошен. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд ва наворо сар мекунем. Ҳама каса рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастай Daiwo Nex ки соли барориш 1995, мотори 6 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега 1 сола ҳуҷҷат дора. Камтар як камбудӣ дора, гуфта электрики, дига камбудӣ нест, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Роғун ва нақша боша гуфта 8500 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 58000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо муомила дора арзона мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra 8 соли барориш 2007 сол, мотор 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини хули, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор коробка ягон дард надора. Кондиционер дора, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол қарор дора дар шаҳри Самара бародаро ва нархша боша гуфта 260000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен, срочно фурӯхта мешавад. Харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзона мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp имо ҳастай, марҳамат муроҷиат кунед. Мегзарем ба эълони сеюм бародаро, хонаи фурӯшӣ дорем якта дар шаҳри Роғун. Дорои 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳаммом, кухни, ҳамаш дарунда гуфтай. Камбудӣ надора, гирди хона забора, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. ҳолати хона беҳтарина, чиқер ки дар раст мебинен ва нархша боша гуфта бародаро 210000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 1455000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта дар ҳамин рақамҳо занг занен, биёен ай пеш бо бинен хонара. Мақсад муомила дора, бо арзона мекунем ша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби хона дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум бародаро, 4 дискаи фурӯшӣ дорем, размерои 14. Чиқер ки дар раст мебинен, ҳолаташ хубай гуфта, камбудӣ нестай. Срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол дискҳо қарор доранд дар шаҳри Ваҳдат ва нархшона боша гуфта 800 сомон. Бо харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёем бо 50 сомай, 100 сомай муомила дора арзон мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара бародар дарёфт кардан, инами рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кун ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мақсад ҳамин мол дарёфт кун. Панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1992, мотор 6 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошина гуфтай нав ремонт кардем, камбудӣ надора, берасходай, ҷои пусидагӣ надора, тозай, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. Мошина мақсад ҷоша гуфтагӣ нестай ки дар ҷо қарор дора ва нархша боша гуфтай соҳиби 16000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 110000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. Марҳамат бародаро, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F, соли барориш 1998, кузофи хетчбек, мотор 6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфта 36000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 247000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзон мекунем ша. Варианти алишрам дошта бошем гуфта, вариантҳо марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Vectra B. Соли барориш 1996, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин гуфта як дастгаштаги аккумулятор навай, документош як сола ҳастаи 4 баллони нав дора. Моторшам навай гуфта. Нав кадагим. Срочно фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Нора қарор дорад ва нархша боша гуфтасай 28500 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 196000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтасай марҳамат зангзани муомила дора бо арзонам мекунем ша. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Toyota RAV4. Соли барориш 1998, мотор 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Срочно сумдар курай фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ неста бародаро. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай 32000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 220000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфтасай бо муомила дора арзон мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ноҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F. Соли барориш 1994, кузофи универсал, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 4 баллони нав дора, хадавои соз, ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай 23200 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 159000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтасай бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубаш кадай марҳамат занг занед. Даҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Daewoo Leganze. Соли барориш 1997, мотор 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошина гуфтаи состояниш хубай, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай 16000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 110000 рубл. харидор аниқ боша гуфтасай бо арзон мешавад. варианти алиширам дорем гуфтасай ба ягом астраҷи алиш мекунем ша ва даиҷа нагуфтага бародар ки мақсад болои сум метум ё на метум иша гуфтагӣ нестай. шумо метавонем барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунем ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat. Соли барориш 1999, мотор 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин гуфта 4 баллони 90% дора, техас мотор надора, моторш зурай, хадавоиш 90%. Срочно пул дар кораи Россия рафтесам мефурӯшум гуфта. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Исфара бародаро ва нархша боша гуфтасай 14000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 96000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен бо ай пеш муомила дора арзон мекунем ша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Daewoo Nexika. Соли барориш 1996, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина гуфта газу бензинаш ҳардуш кор мекунад, хадавоиш навай, краска нав, задаги пусудагӣ умуман надора, мешини фақат ҳайш мекунӣ. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай 15000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 103000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтасай марҳамат занг занем биёем бо муомила дора арзон мекунем ша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ ҳастаи Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995, мотор DV0. сӯзишворӣ боша дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад гуфта. маълумоти бештар нависондагӣ неста бародаро. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Деваштич ва нархша боша гуфтасай 27000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 185000 рубл. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем биёен ай пеш бо савдо мекунем ша. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мераса. раҳмат ки навра то охира тамошо кардем. Зинда бошен. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мову шумо бошад. то навори оянда, хайр.